салом бинандаи азиз, ҳукумати тоҷикистон дар соли 2015 барои шикори 85 сар гӯсфанди кӯҳӣ ё Марко Поло иҷозат додааст. Аммо дар давоми ин сол барои шикори 67 сар Марко Поло аз ҷониби сайёҳон муроҷиат шудааст. ҳоло дар суҳбати мо қарор доранд Абдулқодир Маскаев, сардори шуъбаи назорати оламии наботот ва ҳайвоноти Кумитаи ҳифзи муҳити зист ва ҳоло мехостем бигӯяд ки сабаби кам шудани фурӯши муҷаввиз барои шикори Марко Поло дар чи аст? бурон иқтисодӣ дар ҷаҳон. Сабаби дуюм мумкин норомӣ ки дар давлати ҳамсояи мо Афғонистон аст. Бисёртари сайёҳон аз иёлоти муттаҳидаи Амрико ҳастанд. қариб баъзан 60-54 нафарашон ва ё нисбат ба бисёр ки дар марзи маъмурии ҳамн шикоргоҳам дар марзи маъмурии Афғонистон ҳастанд, камака худдорӣ мекунанд. оё мавридҳои шикори ғайриқонунӣ ҳам сабт шудааст? шикори ғайриқонунӣ доим мегӯям дар тамоми ҷаҳони дар ҳама ҷо дар мо ҳам мавҷуд аст. Мубориза бар зидди вай сол ба сол мушкил шуда истодааст. Академияи илмо танҳо барои шикор тавсия метавад ҷинси наринаи ҳаме намуди гӯспанд аз 8 сола боло. Барои чи аз 8 сола боло? Чунки аз 8 сола боло ин ҳайвонҳо аллакай пир мешаванд. 3 ҳодисаи шикори ғайриқонунӣ, аз ин 2 ҳодиса нисбати гӯспанди Марко Поло дар ноҳияи Мурғоб ва 4 сар бузи кӯҳии пармашох дар ҳамин ноҳия ошкор гардид ки нисбати ҳамашон маводо ба суд супурда шуд. Суд алнома қабул кардааст нисбати ӯ шикори гӯспанди кӯҳӣ нисбати ҳар як сар 160,000 сомонӣ зарар ва 32,000 сомонӣ ҷарима дар як ҳолат, дар ҳолати дигар бо 160,000 сомонӣ ва 28,000 ҷарима аз тарафи суд муайян шудааст ки қарор қабул шудагӣ. Ташаккур барои суҳбати ҷолиб ва барои ин ки вақт ҷудо кардед то ба суолҳои мо посух бидиҳед.